Таджикский певец Кадами Курбон за короткое время стал мегапопулярным. Он первый таджикский певец, чьи ролики на YouTube посмотрели более 3 миллионов раз. Теперь он снимает свой первый клип благодаря Чанибеку Муродову. акаҷон шумо аз омаданатон пушаймон нест? Ма мухлисо азиз, ма расман шодам ки бои хел шунавон мамаи тари бародарои инсони хуба ана ато кард, ана педарак сарм дар осмоне ман надо, ана ҳама вақт мо кӯшиш мекунем қаи ҷонибекҷон ки мисол ҳама каса ҳамкорӣ кунем, ана барои шумо сурудои тоза ва тоза дилшазм, ана ҷолиби диққат пешкаштон кунем ки ана мо бемухлисо ҳеҷ каем. ҳама вақт сарбаланд бошем, ана хонаи ҳар куни шумо овоз боша, хушвақт бошем, ҳама вақт ҷамъгир бошем. ҳамаи маъракое ки мекунем, агар моро ки даъват кунем, вақти дошта бошем, бандо дар хизматем. Зинда бошед. Зинда бошед. Aman,